Вот это 1600 тоже. ин дору барои дарди сар кӯмак мекунад. Инаш барои фишорбаландӣ ва дарди дил хуб аст. Давление помогает. қуттиҳои дору барои Анна Ивановна мушкилоти зиёд эҷод мекунад. ӯ ки 92 сола аст, аз бемории қанд ва фишори хун ранҷ мекашад ва маҷбур аст қисми зиёди нафақаашро барои дору сарф намояд. имконияти хӯрдани ғизои дилхоҳ барояш кам даст медиҳад. барои харидории дигар лавозимот умуман пул намерасад. ягон хеши ӯ дар ҳаёт нест. ҳафтаи як бор кормандони шуъбаи иҷтимоӣ барояш хӯрок мехаранд ва манзилашро пок мекунанд. Одногодки или там знакомые, они уже померли. яке аз дӯстонам ки ҳамсол ҳастем гоҳ-гоҳе бароям занг мезанад ва аҳволпурсӣ мекунад. худаш барои хабаргирӣ омада наметавонад. мепурсад ки ҳоло ҳам зиндаям? ман мегӯям бале, худо умрамро дароз кардааст, ҳанӯз медавам. Спросит, ты жива еще? ихтиёриён ки суроғаи ин бонуи пиронсолро аз шӯрои собиқадорон пайдо карданд, ба ӯ машварат доданд ба бобои Барфӣ нома нависад. аз он вақт мардуми хайрхоҳ ба аёдати Анна Ивановна меоянд ва хӯрданиву дору меоранд. орзуи солинавии Анна Ивановна оддист: ангишт барои ҳаммом. Я бы смогла, если бы горячо было. Веника нет сейчас. ман хеле мехостам, аммо ҷориб нест. бояд аз бозор бихарам. На базаре покупать. ҷевони ин манзил дар Алмаато низ ҳеҷ гоҳ аз дору холӣ нест. дар ин ҷо Батима Кипшакбоева бо ҳамроҳии писараш Алмос зиндагӣ мекунад. Батима Умаровна мактубро ба унвони бобои Барфӣ барои писараш навиштааст. Алмос маъюби дараҷаи якум ва гирифтори фаромӯшхотирӣ аст. 10 соли пеш пойҳояш дардманд шуд. беморӣ авҷ мегирад ва тарафи чапам аз кор мемонад. ман аллакай баланд ҳарф задан наметавонам. ман шармам меояд ки тамоми умр кор кардам ва якбора ба ин ҳол гирифтор шудам. нигоҳубини писар барои ин зани солманд хеле мушкил аст. барои ҳамин Батима Умаровна аз бобои Барфӣ хоҳиш кард барои сабти номи Алмос дар маркази махсуси офиятбахшӣ кӯмак намояд. танҳо каме маҳз мекунам ва ӯ дигар рӯзи дароз беҳаракат хоб аст. дар ҳамсоягии мо марказе фаъолият мекунад ки дастгоҳҳои махсус дорад ва бо беморон ҳаракатҳои варзиширо анҷом медиҳад. бо хости худо дӯсти шавҳарам мактуби шуморо хонд ва бароятон 100 000 танга фиристод. ба номаҳои Батима Кипшакбоева ва Анна Ивановна ва ҳамчунин садҳо ҳамин гуна сокиноне ки дар ҳолати ногувор қарор доранд, барфакҳои ихтиёрӣ аз лоиҳаи «Ман дар паҳлӯям» расидагӣ мекунанд. имсол онҳо тақрибан 2000 дархости кӯмак дарёфт карданд ва ба мусоидати афроди хайрхоҳ орзуҳои ниёзмандонро амалӣ менамоянд.